ба мусофирон буда аз оғози соли нави таҳсил метавонанд ки нисбати шаҳрванд парвандаи ҷиноӣ оғоз букунанд. Не, депорт намекунанд. яъне шумо метавонед ҳозир салом тамошобинони барномаҳои Сормон Сафаров, информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем, бо диққат гӯш кунед. аз 1 сентябр чӣ гап мешавад ва чӣ зиёд мешавад. нафарҳое ки мехоҳем донистанд аз Россия запрети шумо кушода шудагӣ ҳаст ё ки нест, номери WhatsApp мебирояд, бинависонед, проверкаи депортатсия мекунам. аз 1 сентябр шумораи автобусу троллейбусҳо дар шаҳри Душанбе зиёд карда мешавад. шумораи автобус ва троллейбусҳо дар пойтахт бо дар назардошти оғози соли нави хониш ва бештар гардидани равуо аз 1 сентябр 20% зиёд мешавад. бинобар иттилоот, ҳадаф аз зиёд намудани шумораи нақлиёти ҷамъиятӣ, беҳтар намудани сатҳи хидматрасонӣ ба мусофирон буда аз оғози соли нави таҳсил дар шаҳри Душанбе ҷои 308 минбар 380 автобус кору фаъолият мекунад. дар хабар гуфта шудааст ки дар хатсайрҳои шумораи мусофиркашонӣ зиёд аз санаи 1 сентябр автобусҳо, троллейбусҳо ба фаъолият оғоз менамоянд. айни ҳол бошад, ғайр аз инҳо дар шаҳри Душанбе 10500 таксии дигар кору фаъолият карда истоданд дар умум. ва мақсади зиёд намудани ин гуна нақлиётҳо барои сар шидани соли хониш мебошад ки ҳамасола аз моҳи сентябр нақлиёти шаҳри Душанбе тасмим мегирад мусофиркашонҳоро зиёдтар кунанд, яъне анами спринтерҳоро, троллейбусҳоро ва автобусҳоро барои саривақт хидматрасонӣ кардан ба мардуми шаҳри Душанбе. ибад ахбороти нав хостем ба маълумоти шумо бирасонем. комментарияҳоро мехонем ва саволотон ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо хоҳем границаи Қазоқистон бирен барои аз сар кардани документотон, номерошон мебирояд ширкати боваринокай ва назар ба дигаро нархи арзонтар қатъи кортона буд мекунанд. Искандарова нависонда. салом Сормон, созаи саломатиё созай, ҳамеша саломат бошед. ман шунидам ки бурдани испан ба Россия манъ аст ва чаро таможини Тоҷикистон инро аҳамият намедиҳанд. агар рост бошад огоҳ мекардам ки мардум равшантар фаҳманд. раҳмат барори кор. айни ҳол аз инҷа пас таможнида коркунон мумкин огоҳ кунанд. вақтҳои пеш ки иҷозат буд, ба ҳамин хотир ҳеҷ монеагӣ набуд барои огоҳ кардан. мисол ягон сабабе набуд ки огоҳ кунанд. ҳозир ки чиз офитсиал нишидагиай, аз инҷа пас ба мардум огоҳ мекунанд дар ҳолати ҳамин чиза бурдан. ва ин дар ҳақиқат ҳамин хел шидагиай. ҳозир барои истифода бурдани испан дар Федератсияи Русия метавонанд ки нисбати шаҳрванд парвандаи ҷиноӣ оғоз букунанд. як нафари дигар нависондай: салому алайкум ака, ман документ надорам, ҳечӣ надорам, метавонам документ карда. пешакӣ раҳмат ака. документ надошта бошен, бале то 10 сентябр ҳозир муҳлат дорем ки бирен документотона 100% кунед. агар 10 сентябр гузашт, дигар наметавонед. шоива нависондай: ман як чида ҳайрон мешавам. барои чӣ ҳамин мардҳо бисёрош аз хизмат метарсанд? о хизмат кунем чӣ кор мекунам? бале, морам тарафдори ин сухан ҳастем ва дар видеоҳомон доимо даъват мекунем ки мисол мову шумо бояд ки дар хизмати ватан модар ҳамеша тайёр бошем. агар мову шумо ки накунем, ягон миллати дигар омада намекунад. ба ҳамин хотир ҳамеша дар ин чиз тайёр бошем бояд ки. як нафари дигар нависондай: ассалому алайкум ака, ман дар 16 солагим 6 моҳ ба регистратсия будам ва биромадам аз Россия 1 сол зиёд шуд ки нарафтагим. 18 сола то 10 сентябр равам. работа гӯям мегузарам, депорт намекунанд. лутфан ҷавоб диҳед. пешакӣ раҳмат. не, депорт намекунанд. яъне шумо метавонед ҳозир равен, работа гуфта будурен, аз пайи документҳо бошен, 100% кору фаъолият кунед. фаридон нависондай: ассалому алайкум, беҳтарин қонун баромад. каппаи ҷодугаро сӯхт. ман тарафдор ин ҷодугароро ё мардуме қа фреб карданд ки то бас гуфтанам дар як деҳа 4-5 фолин. барои манфиати мардум мақсад ҷарима таъин кардан ки то худдорӣ кунанд аз назди рафтан ба монанди ҳамин гуна шахсҳо. ҳозир мисол ҳам одаме ки ҳамин корам мекуна, ӯра мисол ба ҷавобгарӣ мекашанд ва ҳам одаме ки пеши анами фолбину ҷодугар мераванд, барои анамиёрам ҷарима таъин кардан. дар кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ тағйирот шид дар ҳамин масъала.
тамошобинони азиз, барномаи имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. Саволотон бошад бинависонед дар комментария. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.